Салому дуруди бепоён, дӯстони азиз. Худованд нигаҳбони ҳар як қадами шумо боша. Аввалш Парвардигор ва шумо ҳастед, ки чӣ қадар мардуми ниёзманда, камбағала кӯмак мекунад. Алҳамдулиллоҳ, Худо аз шумо розӣ бошад. Дӯстони азиз, видеои пештарак дина шав мондам, бигем, чӣ қадар дуои нек дар ҳаққи ман карде. Аллоҳ шоҳида, ки духтар гуфта, ё ки рост бисёр раҳ бигард, ё ки мақсад хок мана шиштан мумкин нестай. Бародар попросить кард, Аллоҳ шоҳида, рафт дар мошини худашам япараҳа овардам. Ба кадом хотир? Кори хайр маъние надорад, ки фақат ҳам як ниёзманда бирай кӯмак кунӣ, як маъюбу бечорара. Ҳамиам кори хайре, дастгирӣ бародарои таксист, муҳоҷир, газел, пазел, хулоса, чи тоҷике ки дар мошин кор мекунад, ҳамиам да ҳамин медрояд. Раҳ соз кунӣ, мақсад ватана як ҷоша обод кардан. Имрӯз мо ҳаракат кардем, Аллоҳ шоҳида, ҳами акай бародар Қодирҷон файрон мукард. Ба кадом хотир хостем? Ҳамин сервисе ки доранд, ки аз тамоми маҳсулотҳои мошин, ман мошина намефаҳмам, газ, тормоза мефаҳмам, ва ҳама чиз бохабара ин акаи Сироҷон. Салому алайкум. И акаи Сироҷон роҳбар шуд, яъне ки дуюм одами ҳамиҷае, ки телефонҳоро ҳамин ҷо мета, рақамҳои дар рӯи экран мебинед, телефонҳо акаи Сироҷонанд. Яъне ки чӣ сура условиро иҷро мекунад, баъд бо худша бипурсем. 24 соат телефон кор мекунад, дӯстон. Агар мошино дар ягон угол мемонад, дар ӯ паре Москва, дар ҷои мошино вайрон мешаванд, бачаҳо, ки бояд намедоне кия занг зане. Касе агар мухлис мане, мақсад, касе боварӣ дори мана и бародаро, алҳамдулилла, яким сол шуд, акаи Қодиҷон, мақсад, бо калон ия мешиносам, мақсад, одамои бовариян. Занг занем, мошинто иншалло дар ҳамун лави онҷа меран, мегиран, рост мекунан, ё ки меёран, чизе дар кор боша, алиш мекунан, хизматрасонӣ, ҳатто оне ки ҳақшона мегиранд. Ба ҳамин рақамҳо хоҳиш мекунем, бекору ба кор занг назанед. Кадмед ки дар ҳақиқатан ниёз ба мошин дорӣ, ба ҳамун ягон запчасть, ремень, ба ҳамаи хоҳиш мекунем, занг бизанед. Баъд, дӯстони азиз, агар запчасть дар кора, ремень дар кори, доставкаҳои ба тамоми Россия ҳастанд, ба Тоҷикистон ҳатто роҳӣ мекунанд. Ба ҳамин рақамҳо занг мезанед. Дар ин рақамҳо ватсап дора, ака? Дар ин рақамҳо ватсап доре, роиш мекунӣ: ака, ҳамин размери ремень, ин ҳами хели Германи, российский, ҳами хели, ё ки ягон оҳан, масла, ягон шарик фарик, хулоса, ман намедонам мошин дар чи дар кора, свеча, чизе ки дар коре, занг мезанем, мега ки ҳамин чиз дамо дар кора. Ё ба шаҳрҳои Россияра, ай Люблино, ба воситаи ҳамун камазои ки ба шаҳротон мера, ба ҳамаи рои мерем, мере, авҷи получать мекунем, ё ки ба шояд ба воситаи почта, ба чизе ки удобно шавад, иншоалло, роитон мекунанд. Конечно, ҳамун сумша период мегиранд, суҳбат мекунем. Хоҳиш мекунем, бекор ба кор, мардуме ки дар кор нестӣ, занг назанед. Ё на кори хайр доранд, на Қуръон мефурӯшанд, на ҳичи, ё фақат ба мошин саркор доранд. Мошиноша нишон медиҳем, занг бизанед. Боварӣ кор дорам, ки иншоалло дар хизматон. Баъд ё дар гиҷо қарор доранд сервису? Садовода ки дида бошед, дӯстони азиз, Садовода ҳамат медонед, дар бари Садовод МКАД, дар бари МКАД кор мекунанд. Ҳозир берун нишон медиҳем. Ака, чӣ маҳсулотҳо доред, барои мардум бифаҳмонед. Барои мардум автозапчасть магазин барои газел ҳама маҳсулотша, ҳама запчастша дорем, ай ҳама чизуш, ай ходовойшам, ай моторшам, фильтр, масла, ремень, ҳамашам, тамоми запчасть дорем, ай Хундай, ай Кия, ай Портер. Ай Портер ҳама запчастҳо ҳаст? Ҳамаш ҳастай, наличиам ҳастай, заказ қатиам ҳастай, устуҳошам ҳастай. Дар куҷои Москва вайрон мешаванд, дар раҳ мемонанд, хитон меред дар ҳамҷо? Мерем, дар ҳамҷо соз мекунем ё мошин дорем барои овардан ба ҳамин сервиса. Яъне ки тари уж менан, меёранд, шу мегиранд, мошиное ки мезананд, авария павария меғалтананд, борам? Рост мекунем. Жестянщик дорем, моторист дорем, ходовойщик. Ана меёра гуфтан дар кор, ҳозир нишонтон метем, дӯстон. Ҳамин кора ҳамаша мебинӣ. Устуҳои нағзан, ҳама устуҳои ай Тоҷикистон, ҳама устуҳои нағзан, диагностика. Развал, мазвал, короче, ҳамаш ҳаст. Хулоса, ҳами барои мошина ку тамоми сахташ акам, агарам запчаста биёр, ҳами запчаст рост меран, дар даст метиҳанд. Ҳамаи чиз дорам, дӯстон азиз. Запчасто нигоҳ кунед, дӯстон. Ака, ососан мерем, ҳамаро нишон метиҳанд. Якай Қосимҷон гуфти, ака Сироҷиддин, инам бародар телефон дар дастша, ключи ключи, хулоса, ҳамаш чи нишон метиҳад. Барои магазина то баъд иҷаш биё, то полный нишон метиҳад магазин. Ҳама чиза, дӯстони азиз, доранд, метавонед заказ кунед. И баллон малоно мефурӯше, баллони зимний, летний? Ҳамаша дорем. Ина и пружинои тай мошин, фари мошин, хулоса, ба Лексус ва Тойота ва хеле чизоро доред? Заказ хати. Заказ хати мекунем, мегирем, меёрем. Хулоса, дӯстони азиз, ман наҳ намезанам дигар миллатҳоро, чем а як ҷои дига гирифтан аз дигар одамо. Хоҳиш мекунам аз бародари худмон. Ҳамин бародари ман агар сумдор шид, мисол гап, як кори хайр, я маъюб ё ягон ниёзманд кишид, аҳмад бо мебинам видеора, мега сумдор мегира, як парак кисакш иқа хайр мекуна. Як, яъне ки дастгирӣ ҳамдигар. Ман нацист нестам, фақат ку дастгирӣ ҳамдигар барои ҳамун чи хеле мақсад президент мега, як чизе ки ҳамин ғамхӯри миллати худмон худмоем. Гиҷо ба гиҷо бурем, мегем мо ватан дорем, ба ғайри тоҷик ҳеч ка ғами моро намехӯрад. Духтари худ тоҷик ғамша худ мехӯрем, марди худмо мехӯрем. Мақсад мебахшев, ҳар чи бало ба сари ҳамин тоҷики худмо биёд, ҳам дили худмон месӯзад. Ба ҳамон хотир дастгири аввал, мо мусалмонем, алҳамдулиллоҳ, дастгири миллати худмо бошем. Ба кадом хотир ки дӯстони азиз, дигар миллат ман дар дарни одамо бисёр кор кардам, ман гапам беасос нест. На дилеш месӯзад, паданарат мегиранд, ҳам духтарои худмонро истифода мебаранд, мепартоянд. Дигар миллатҳо хай дил намесӯзад. Ба ҳамон хотир дастгири мусалмон ва ғамхӯри худ боше. Рафтем, ман дигар ҷо нишон ки сарам вайрон мешавад, го го тас меям. Рафтем, дӯстони азиз. Хай, ина ман нишон додам ҷои маславу запчасть магазиншона. Ина газелошон, дӯстон, ина ҷои корошон. Ҳамин хеле иҷа чанд уста кор менад? 12 усто кор кардаста. Ина газели ҷа шапуршап доран аком. Аки дар ютуб мебурои, нишон битӣ, акома нишон шуд корбор шуд. Ман ҳама хидмат хушро қабл нишон битим. Нигаҳ ки, дӯстони азиз, ина иҷа мақсад часпондаста и газел пазеларо ремонт мекунанд. Ина иша бо чӣ мегӯянд, чиқрӣ доранд, яма. Ин мошине ҳаста ки ин газеле ки мошини эвакуатортуна ё ина мошинои бародаро овардиян дар ҳамин ҷа. Ина тағоҳо, ҳама устоҳои профессионал. Ина иш бо Тойота иҷа масла алаш мекуна ё замин. Хулоса, дӯстони азиз, ҳами чизе ки бошад дар ҳамин хизматрасонӣ ба воситаи техника дар ҳамин ҷа дида мешавад тамом. Боз мегӯм, дар Садовод, дар бари ҳамин МКАДайку, дӯстони азиз, дар пеши ҳамин Садовода занг мезанед дар рақами рӯи экран. Ин акам 24 соат худаш на шогирдош дар ҷавоб, дар хизматрасонӣ ҳастанд, иншаалло. Номрошро нишон натиҳем ки бо дабало назанем. Хулоса, ин ҳами дар хизматрасонӣ ба тамоми санъат устоҳо хизмат мерасонанд. Мошинша ҳаста, мошиноту вайрон шудан меоранд, баллону покрышка, чӣ мегӯям, тари дискаву миска, ҳама чиза мефурӯшанд, дӯстон. Бачаҳои хидмат чанд сол кор мена сервиси шумо, акаҷон? Чорум сол сервис дар хизмати мардуми мусалмон ва хусусан тоҷико ҳаста. Иҷа мақсад меян, ина мошинша ки мероад ҷуроимон, ина иҷа ҷой чой, чой чӣ мегӯям, мошин та ина иҷа мошина мемонӣ, ҷура меои, истироҳат мени, телевизор иҷа барабаринг мондагӣ, тамошо мекунӣ ҷура. Хулоса, инҷа чой пӯй, хунун пун дар хизматрасонии шумо ҳастанд, иншоалло. Дӯстони азиз, ба ҳазур боз мегӯм, видеои мо дуросташ 7-8 минут шид. Дӯстони азиз, ба дили пур занг бизанед. Тамоми маҳсулот ҳаст, тамоми маҳсулот. Кадмои дар Тоҷикистон запчастьо надоред, шояд баъзе запчасть фурӯше аз иҷа метавонед заказ кунед, ба дили пур бародаро роитон кунанд ба шуморо. Яъне чизои российскию германский, иншоалло, доранд инҷа. Хай, каса пасашу ҳама чиз, ҳама тарафа дар хизмати шумо. Шумо, дӯстони азиз, видео дуроста шид, фаҳмо шид. Раҳмат боз мегӯм барое ки дуои некту. Худованд шифон бития ки касал ма ростиш беҳад безеб гуфтагиян, ки намедонам ба чӣ қадар. Тоалам рӯзи пайшанбӣ бояд анализон бироянд, бигӯянд ки чӣ кор кардай. Ба ӯ дониста, иншоалло, мо ҳаракат мекунем ки дар кор бошем, дар хизмат бошем. Раҳмати худо. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Садовод, дар бари Люблино бо Садовод мешавад, дар зи Садовод, дар бари МКАДай. Дӯстони азиз, рақамҳои акама дар таҳш менависам, номша менависам. Фақат барои масъалаи мошин занг бизанед. Тамоми намуди маҳсулот, тамоми намуди хизматрасонӣ оид ба мошинҳо, дӯстони азиз. Хуб, дӯстони азиз, полный ҳамин мошина айдаранаш мегиранд то берунаша метршо офтондум. Ҳамаи хизматрасонӣ, сварка, парка, ҳамаи хизматрасонӣ, Аллоҳ шоҳида, ҳаста. Метавонед занг бизанед, дӯстони азиз, дар хизматрасонии мардуми мусалмон, хусусан тоҷик. Худо нигаҳдорту. Раҳмат барои дуооту. Дуо бития, иншаллоҳ, интизори бо видеоҳои нави моше. Худо шифо бития, ки бо дабари мардуми мусалмон, хусусан мардуми ниёзманд, бо дар хизмат бошем. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату.